25 сол аст ки ҳар як сокини тоҷикистони азиз бо ифтихор ва ғурури шикастнопазир мегӯяд: ман ватан дорам. дар сарҳади иду ҷашнҳо қарор гирифтани истиқлоли давлатӣ бесабаб нест. истиқлолият рамзи давлатдорӣ ва соҳибватании мост. воқеан санади эълони ин ҷашни ҳумоюнфол шиносномаи таърих, адабиёт, фарҳанг ва маданияти халқи тоҷик гардид. сол аст ки мо мардуми саодатманди тоҷикистони озод бо қалби саршор аз меҳру сурур аз ҷашни истиқлол, аз пайғоми рӯшноиву нидои озодӣ, аз муждаи иқболу нусрат, аз навои меҳанпарастиву хештаншиносӣ истиқбол менамоем. сол аст ки бӯстони толеи халқи кӯҳанбунёди тоҷик аз насими ҷонбахши истиқлол сабзу шукуфон аст. ва ин шукуфоиву сарсабзии бӯстони иқболи халқи тоҷик дар сарзамини файзбахшу камназираш ҷовидона мебошад. зеро сиришти истиқлолият аз нерӯи шикастнопазири хештаншиносӣ ташаккул ёфтааст. аз осори мондагори ниёгони соҳибтамаддуни мо бармеояд ки олитарин орзуву ормони онҳо доштани давлати ягона будааст ва ин орзуву ормон таи садсолаҳо дар зеҳну равони мардум ҳифз гашт. хушбахтона 9 сентябри соли 1991 пас аз тай намудани роҳи беш аз 1000-солаи таърихӣ халқи тоҷик тавонист ба ин орзуи сабз ва ормони деринасоли худ ҷомаи амал пӯшонад. 25-умин солгарди ҷашни тақдирсози истиқлолият фархонда бод. сол аст ки дар кишвари мо ҷашни истиқлоли давлатӣ бо шаҳомати хуса таҷлил мегардад. истиқлоли давлатӣ ва ё озодӣ беҳтарин неъмат ва тӯҳфаи тақдир баҳри мост. равшан аст ки ин неъмати яздонӣ осон ва худ ба худ ба даст наомадааст. аз ин рӯ баҳри нигаҳдориву камолоти он бояд пайваста саёр талош намуд.